мо ба воситаи шабакаҳои телевизионии кишвар вокуниши собиқ раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзовро оид ба ҳодисаҳои рӯзҳои 25-28 соли равон шунидем. Ёдгор Файзов воқеияти ҳол, сарнавишти ҳодисаҳои ногуворро, ки ба марги инсонҳо анҷомиданд, содиқона бемуболиға гуфтанд, ҳақиқатро иброз доштанд. аз гуфтаҳои ӯ маълум шуд, ки як гурӯҳ бо дастгирии хоҷагони хориҷияшон аз вазъият истифода бурда мехостанд вазъиятро ногувор созанд. хушбахтона сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, чун ҳарвақта мардуми бонанду ор мебошанд, ҳисси ҳуввияти миллии баланд доштанд ва ваҳдати миллиро чун гавҳараки чашм нигоҳ медоранд. ҳамин буд, ки дар муддати кӯтоҳ вазъ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ором гардид. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки мардуми мо мардуми солихфикру сулҳдӯстанд. бегонагон наметавонанд ваҳдати миллии моро халалдор созанд.